Ассалому алейкум, бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтатон хушай. Имрӯз числа 6 декабри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 105 сомонӣ. Бардуи азиз, шумо тамошо кардисен канали Сауду Тиҷе ба че ачки дора. Дига созен тинҷен дар имрӯза видео ана хонаҳои заминӣ астай, квартираҳои арзон астай. Бардуи азиз, беҳад нархҳои хубан, хоҳиш мекунам то охири видеоро тамошо кунен. Ягон хонаи заминӣ ё квартира шумо дар махлуқ мешава, метавонед ки ҳамин навор ё мисол ҳамин видео метавонед ки ягон чӣ харидорӣ кунен, касе ки хона харай. Бардуи азиз, дар видео лайк монен, касе мисол дар канали мо меҳмонай, мисол подписатсия кардагӣ несен, дар канал подписатсия кунед, ки ман видеои нав кардам, телефони шумо да мерава. Рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. Бардуи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардуи азиз гарени арзон шудагӣ ай. Фақат шумо бардуи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудагӣ дӯстони азиз, занг бизанен, мегӯянд ки номероро ай канали Сауду Тиҷе гирифтум, ба шумо скидка мекуна. бардуи азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. марҳамат, бо диққат гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. 5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ чихеле ки дар сурат десем. бардуи азиз, хона дар шаҳри Бохтарай, Қурғани пешина, 5 сотиқ замин, 3 дар хона кардагӣ, наздики бозори Ҳоҷи Шариф да дӯстони азиз. ана соҳиби хона гуфтагия ки хона ремонт кардагия. бардуи азиз, ремонташ миёна чихеле ки десен. соҳиби хона гуфтагия ки ай бозори Ҳоҷи Шариф 2 километр поён ай. бардуи азиз, ай бозори Ҳоҷи Шариф 2 километр мақсад раҳ будай. ана ай бозори Ҳоҷи Шариф 2 километр мақсад дур будай да. хулоса нархи хонара 210 000 сомонӣ мега. 210 000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед, маслиҳат кунед. як хонаи арзони дигара бардуи азиз, ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. хона гарени арзонай. хона бардуи азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор, тарафи автобазаи 18. 4 сотиқ заминаи бардуи азиз, 3 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот дагия ки ремонташ коробкаи бардуи азиз, хай беранша мисол рангбор кардагӣ, дар мисол дароз часпондагиай. соҳиби хона маълумот додагия ки 3 дар хона калидор, отделниай, баня, туалет ҳам дорад. дӯстони азиз, даруни район ай мегару парои автобази 18. дӯстони азиз, нархша 223 000 сомонӣ мега. дар ноҳияи Фархор бардуи азиз, хона 223 000 сомонӣ нархш будай. марҳамат, занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки мошин, хона, квартира реклама доре, номерои ма дар якум комментария ҳастай. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ана Зарафшон гуфтагӣ. шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшон, 5 сотиқ замин, 2 дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дорад чихеле ки десен. соҳиби хона маълумот додагия ки 5 сотиқ замин, 2 дар хона, ову светаш ҳастай мега, рӯ парои бозорчаи Зарафшон, 2 километр боло, тарафи ҳавлиё гуфтагӣ. дӯстони азиз, нархи хонара 185 000 сомонӣ мега. 185 000 сомонӣ. бардуи азиз, хона дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшон, тарафи ҳавлиё гуфтагиай. нархиш 185 000 сомонӣ. дӯстони азиз, харидорои аниқ, марҳамат, занг бизанед. шери нар як кофе тайёр ки задам бигӣ, ана дар ин навор квартира ҳам ҳастай да. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Сомонӣ. 10 сотиқ замин, 6 дар хона дорад. бардуи азиз, ремонтошон коробка мебошад чихеле ки десен. соҳиби хона маълумот дагия ки хона дар ноҳияи 5 деҳаи Сомонӣ, яъне ки пешина Тоҷиксой мебошад. боз муомила дора, нашод нархиш. бардуи азиз, нархиш 70 000 сомонӣ мега. 70 000 сомонӣ. бардуи азиз, хона дар ноҳияи 5, 10 сотиқ замин, 6 дар хона доштай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
агар тамошо карде сабошем бардуи азиз лайкора барои меҳнатҳои мо бижиқем ва дар комментариям ягон чи бинависен ки беҳтарин видео акай Сауду теҷӣ. Бардуи азиз квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи Айни 33. Духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 63 квадратни метрае. домои пешина квартира ремонт кардагӣ. Бардуи азиз соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки сомонӣ. мумкин ки бардуи азиз пеши сомонӣ да боша, хайр маълумот додагӣ нест, фақат сомонӣ нависагие. нархи квартира бардуи азиз 220 000 сомонӣ мега. дар шаҳри Норакай 220 000 сомонӣ. занг бизанед харидоро. бардуи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши боғ гуфтагие. Якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 43 метри квадратӣ. доми навастройка квартира бардуи азиз ремонт дорад. чихеле ки десен соҳиби квартира маълумот додагие срочна хонаи фурӯшӣ дар назди бозори боло гуфтагие. дар назди бозори боло пеши боғ. бардуи азиз нархи квартира 240 000 сомонӣ мега. ина бардуи азиз барои шуморо хонаҳои арзон, квартираҳои арзон мисол кофта ёфтем. фақат шумо бардуи азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо як дона леки плай ва дар комментария беҳтарин видео бинависед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёри бардуро моро ай Россия гуфта буданд ки хонаи арзон яъне ки квартираи арзон ай шаҳри Боғтар бимонен. марҳамат бардуи азиз, ина гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Боғтар, пешина Қурғонтепа. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 25 метри квадратӣ, кӯчаи Айни 63 А гуфтагие. домои пешина квартира ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагие ки салом алейкум мардум, квартираи фурӯшӣ дар 2 этаж қарор дорад мега. ремонти ҳозира, ремонти замонавӣ мебошад. дӯстони азиз, адрес шаҳри Боғтар, зубной, кӯчаи Айни 63 А гуфтем. чихеле ки гуфтем. нархи квартира бардуи азиз 205 000 сомонӣ мега. 205 000 сомонӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз квартира десен қарор дорад дар вилояти Суғ, шаҳри Истиқлол. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 47 метри квадратӣ. бардуи азиз домои пешина квартира ремонт кардагие. соҳиби квартира маълумот додагие ки хонаи дуҳуҷрага дар ошёнаи якум қарор дорад. дӯстони азиз, дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтагие. бардуи азиз маълумоти бештара ба телефон занг зада мегирен. рақамҳои Тоҷикистон. дӯстони азиз, чихеле ки гуфтем квартира дар вилояти Суғ, яъне ки тарафи Хуҷандай, шаҳри Истиқлол, қариби шаҳри Хуҷанда. бардуи азиз нархи квартира 120 000 сомонӣ мега. харидоро яъне занг бизанед, бо арзон мешавад. числаи видеоро нигоҳ кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хеле бачаи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ квартираҳои арзонак морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд, маъқул шуда боша. бардуи азиз барои дастгирии мо лайка биҷиқен. маъқул нашуда боша, иншоалло бардуи азиз видеоҳои навай пешай, наварҳои навай пешай ҳами канали мо. иншоалло ки ярӯз не ярӯз хона ё мисол квартираҳои маъқули дилтона меоянд. каналда бардуи азизу вақт шуморо намегирад, подписатсияра ҷиқиден, зангулачараологӣ дамонед ки ма видеои нав карда, мисол видеои нав партон шумода меравад. ва бардуи азиз, дар охири видеоя додарак кунем, шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. хаяк. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шудани шуда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шуда, баъди сирх шудан сиёҳ шуда. дигар илоҷиш нашуда. диданд ки мисол почааш сиёҳ шуда, почааш ай зону камтар болотар баридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешавад. падаршон хоҳиш карданд ки бардурои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро хайр кунанд гуфтагия барои дорувош мисол бу барои ҳами додарак я чӣ мешавад. номрои мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро. агар имконият боша ягон сомонӣ, ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.